ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак бо ариза марди 55 солаи сокини ҷамоати деҳоти Пули Сангини шаҳри мазкур муроҷиат намудааст, ки аввалҳои моҳи июни соли 2021 шахси номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз салу теппаҳои деҳаи Кибили 2 сари чорвои калони шохдорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонидашуда 10,000 сомонеро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 39 солаи сокини ҷамоати деҳоти Пули Сангини ҳамин шаҳр бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир шуд. инчунин ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак бо ариза марди 37 солаи сокини ҷамоати деҳоти Пули Сангини шаҳри мазкур муроҷиат намудааст, ки шаби 29 ва 30 октябри соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз салу теппаҳои шаҳри Норак 7 сарчорвои калони шохдорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задаанд. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд, ки ҷинояти мазкурро марди 39 солаи сокини ҷамоати деҳоти Пули Сангини ҳамин шаҳр содир кардааст.